расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 кг байни Марлон Вера бо рекорди 28 ва Педро Муноз бо рекорди 27 рӯзи 20 август дар турнири UFC 292. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. имрӯз пулҳои коркардаи иштирокчиёни турнири UFC 290 маълум шуд ва ҳозир мо пешкаш шумо мекунем. пулҳои коркардаи чемпион Александр Волкановский $1,050,000, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Яир Родригес боша $940,000. пулҳои коркардаи Александра Пандоша $670,000, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Брендон Марено боша $1,100,000. пулҳои коркардаи Дрикус Дюплеси $320,000, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Роберт Уитакер боша $550,000. пулҳои коркардаи Дэн Хукер $290,000, ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Джейлин Тернер боша $125,000. хотиррасон мекунем ки ин пулҳои коркардаи аниқи онҳо нест. худи ташкилоти UFC пулҳои коркардаи ҷангаваронашро эълон намекунанд. аз ҳамин сабаб баъзе сомонаҳо тақрибан пулҳои коркардаи варзишгаронро ҳисоб карда нашр мекунанд. довталаб барои камарбанди вазни миёна Дрикус Дюплеси боварӣ дорад ки чемпион Исраил Адесаняро ба нокаут равон карда метавонад. чӣ гунае ки ман Роберт Уитакерро ба нокаут равон кардам, Израилро низ ҳамин гуна ба нокаут равон мекунам. аммо агар ки ман ӯро ба замин афтонда тавонам, пас ӯро шаби дароз интизор аст. чӣ гунае ки мегӯям варзигарро аз рӯи муҳорибаи охиронаш баҳо диҳед. барои ҳамин муҳорибаи охирони ӯро зидди Уитакер тамошо кунед ки чӣ гуна гузашт. бале ӯ ғолиб шуд, аммо муҳорибаи хеле наздик буд. акнун бинем ки муҳорибаи ман зидди Уитакер чӣ гуна гузашт. ман Адесаняро ана ҳамин гуна шикаст додан мехоҳам. ман аз рӯи нақша кор мекунам. чизе ки мураббиҳоям мегӯянд ҳамон корро мекунам ва коре ки аз ҳама хуб карда метавонам ҳамон корро мекунам. бисёриҳо мегӯянд ки стили ман нодуруст аст, аммо акнун ман довталаби рақами якум. барои ҳамин фурсати он расидааст ки маро эҳтиром кунед, гуфтааст Дюплеси. хотиррасон мекунем ки акнун Дюплесиро муҳориба зидди чемпион Исраил Адесаня интизор аст ва онҳо шаби гузашта дар октагон ҳатто муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра гуфт ки барои муҳориба зидди Ислам Махачев моҳи октябр омода нест ва мехоҳад ки муҳорибаи онҳо моҳи ноябр ё декабр баргузор гардад. рости гап октябр барои ман хеле барвақт аст. ман тайёрам ки моҳи ноябр ё ин ки декабр ҷангум, аммо октябр хеле барвақт аст. ман аниқ моҳи октябр ҷангида наметавонам. ана моҳи ноябр ва декабр барои ман қулай аст. аз ҳамин сабаб ҳозир ман танҳо интизор мешавам. мебинем ки роҳбарони UFC чӣ қарор мебароранд. ман боз чемпион шудан мехоҳам ва ман чемпион мешавам ва барои ин чиз ман омодаам ки имконияти худро интизор шавам, гуфтааст Дубронкс. ва дӯстон, баъди ин суханҳои Оливейра, Александр Волкановский гуфт ки тайёр аст ки моҳи октябр зидди Ислам Махачев ба муҳориба барояд. ана худи Ислам боша имрӯз ба Чарлз Оливейра ва ба Дана Уайт муроҷиат карда чунин суханҳо навишт. Чарлз Оливейра, ту аз ман қарздор шудӣ дӯстам. Дана Уайт, ки ва дар куҷо, навиштааст Махачев. ва дӯстон, дар ҳақиқат акнун ҳамаи чиз омехта шуд. Оливейра моҳи октябр омода нест ки зидди Ислам муҳориба гузаронад. Волкановскиро ҷарроҳии даст интизор аст ва аз рӯи суханҳои менеҷери Ислам Али Абдулазиз, Ислам аниқ дар Абудаби баромад мекунад. аммо савол, рақиби ӯ кӣ шуда метавонад? чанд дақиқа пеш Майкл Чендлер эълон карда гуфт ки барои ин муҳориба розӣ аст. ӯ дар Твиттер дар поёни суханҳои Ислам Махачев навишт ки вақти мо омадааст. дӯстон, рости гап ҳозир умуман маълум нест ки рақиби Махачев кӣ шуда метавонад, аммо Дана Уайт гуфт ки ба наздикӣ оиди рақиби ӯ хабар медиҳад. барои ҳамин хабарҳои навро интизор мешавем. дар канали мо ҳатман обуна шавем, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.